аз 3 то 9 октябри соли ҷорӣ рӯзҳои фарҳангии тоҷикистон дар Эрон баргузор шуд. Дар чорчӯби рӯзҳои фарҳангии тоҷикистон дар шаҳрҳои Теҳрон, Шероз ва Табрези ҷумҳурии Исломии Эрон консерт ва намоишгоҳҳо бо ҳузури ҳунармандони тоҷик барпо шуд. Ба ин хотир як ҳайати бузурги аҳли фарҳангу ҳунари Тоҷикистон ба Эрон сафар доштанд. Ҳадафи аслии ин чорабинӣ густариш ва тақвияти равобити ҳамкориҳои судманди фарҳангӣ ва ҳунарӣ миёни ҳарду кишвар унвон мешавад. ҳамкори мо Шаҳлои Абдулло қабл аз барнома бо Суҳроб Ҷанҷолов, ҳунарманди театри ҷавонони шаҳри Душанбе, ки ҳамроҳ бо ҳайати фарҳангиён дар ин рӯзҳо дар Эрон ҳузур дошт, суҳбат кард ва нахуст пурсид, ки ин чорабинии фарҳангӣ бо чӣ натиҷаҳо анҷом шуд ва худи ӯву ҳамкоронаш бо чӣ намоишнома дар ин чорабинӣ ширкат доштанд. намоишномаи Дирафши Ковалёнӣ соли 2017 аз рӯи асари ҳаким Абулқосим Фирдавсӣ шоҳномаи безавол рӯи саҳна омадааст, ки коргардон ва ороиши саҳнаву таҳиягар худи Нозим Меликов аст, ки ҳамагон медонанд, ва ин намоишнома дар ҷашнвораи Парасту 2017 иштирок кард ва сазовори ҷоизаи беҳтарин, яъне шоҳҷоиза гардид. Ва ҳамчунин ин намоишнома соли 2019 дар ҷумҳурии Қазоқистон дар ҷашнвораи байналмилалӣ ширкат варзида, дар он ҷо ҳам соҳиби шоҳҷоиза гардид ва соли 2020 дар яке аз ҷашнвораҳои байналмилалӣ ба Штатҳои Муттаҳидаи Америка даъват шуда буд, ки чӣ хеле ҳамагон медонанд ин вабои аср омад ва ҳама ҷо роҳҳо баста шуд ва мо ин намоишро ба тарзи онлайн дар ин ҷашнвора пешниҳод намудем, ки дар он ҷо хеле баҳои хуби мутахассисони онро гирифт. Ва то имрӯз ин намоиш худоро шукр дар репертуари театри мо ҳаст ва ҳар касе ки дида бошад метавонад аз онҳо суҳбат кунад ва ҳар касе дида бошад метавонад рӯзҳои наздик, чун мо ин намоишро мегузорем, биёяд бибинад. рӯзҳои фарҳангии Тоҷикистон дар Эрон дар ҳоле баргузор шуд, ки дар ин кишвар эътирозҳо ва саркӯби хушунатбор идома дорад. Тазоҳуроти норозиён дар Эрон моҳи сентябри имсол ва пас аз марги як духтари 22-сола сар шуд. маъмурони пулиси ахлоқ Маҳсо Аминиро бо гумони бадҳиҷобӣ дастгир карданд ва гуфта мешавад дар дохили микроавтобуси пулис латукуб шуда ба бемористон интиқол ёфт ва баъд аз 3 рӯз дар ҳоли беҳушӣ дар бемористон даргузашт. аз ширкатдори рӯзҳои фарҳангии Тоҷикистон дар Эрон ҳамчунин пурсидем, ки оё ин ҳодисаҳо ба ин сафар ва ҳамчунин баргузории ин чорабинии фарҳангӣ таъсире надошт? аслан мо ки аҳли фарҳангӣ фақат дар фарҳанг аҳамият медиҳем ва фарҳангӣ, яъне рӯ ба фарҳанг вардем. Унҷо ягон ин суханҳо буданд, ҳарчанд ки мегуфтанд, ки тазоҳурот аст, ин чиз аст, лекин мо боре ба онҳо ва нахӯрдем. мо дар ду шаҳр яъне намоиш иҷро кардем, дар шаҳри Теҳрон, ки маркази ҷумҳурии Исломии Эрон аст, ва намоиши дигармон дар шаҳри Шероз буд, ки яъне тамошобин хуб омаданд, моро қабул карданд ва ягон чизе аз ин мо қариб ки надидем. ҳамчунин аз Суҳроб Ҷанҷолов пурсидем, ки худи ӯ мавҷи эътирозҳо дар гӯшаҳои гуногуни Эронро мушоҳида кард. шахсан ман ягон во нахӯрдам, бордам ки аз гурӯҳ ҳам касе дар ин бора суҳбат ҳам намекард. хеле мардуме ки меомаданд якам мепурсиданд ин чизо буд, лекин мо надидем. ташаккур барои суҳбат. Суҳроб Ҷанҷолов, ҳунарманди театри ҷавонони шаҳри Душанбе буд, ки дар бораи рӯзҳои фарҳангии Тоҷикистон дар Эрон ва мушоҳидаҳояш аз ҳодисаҳои ахири ин кишвар суҳбат мекард.